дуруд бар шумо. Дар меҳмонии мо ҳастанд раиси ҳизби социалистии Тоҷикистон Абдуҳалим Ғафуров. Нахуст шуморо хушомадид мегӯям ба студияи ҳафтаномаи Тоҷикистон. Бубинед, шумо дар ин 5 соли охир фаъолияти пурсамари сиёсӣ доштед дар парлумони Тоҷикистон, яке аз чеҳраҳои рӯшан будед ва хонандагони Тоҷикистон ҳам дар зимни як назарпурсӣ шуморо вакили сол эътироф карданд. Ман мехостам ки худатон ба фаъолияти 5 солаи худатон баҳогузорӣ кунед. дар 5 соле ки вориди маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон гардидем, як мактаби бузурги барои рушд такомул ёфтани ҳаёти ҳар як фардро аз сар гузрондем. Бубинед, бисёриҳо мегӯянд ки вакилон дар вақти қабули қонунҳо мухтор нестанд. Ман назари шумо мехоҳам. ман то вақте ки ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон рафта будам, тасаввур мекардам ки ҳамин хел бошад. вақте ки ман вориди он шудам, дар бунёд кардани қонунҳо саҳм гузоштам, дарк кардам ки қонун сохтан кори осон нест. бинобар ҳаминам ғайримухторӣ гуфтани ҳар як вакили парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон ин ба ҳақиқати имрӯза рост намеояд. мо дар остонаи интихоботи парлумонӣ қарор дорем. читар медонам шумо ҳизби шумо 8 нафарро ба корзори интихоботӣ пешниҳод кард. мехостам мушаххасан дар бораи омодагиҳои худатон. имрӯз яке аз масъалаҳои муҳимтарине ки дар назди мо истодааст, дар асоси конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонунҳои амалкунандии ҷумҳурии Тоҷикистон мо барномаи иҷтимоӣ, барномаи сиёсӣ, фарҳангӣ, иқтисодии худро омода кардем. акнун дар назди мо вазифа гузошта шудааст ки ҳамин барнома чӣ хел ба мардум расонда шавад, ки моҳияти асосии, ҳадафҳои асосии онро дарк кунанд. феълан чӣ монеаҳо ҳаст? то ҳоле ки масалан мо номзадамонро пешниҳод кардем аз тарафи ягон ҳавзаи интихоботӣ ё ин ки аз тарафи ягон комиссияи марказии интихобот ягон камбудие ё ягон монеъе рух надодааст. шумо ба шаффоф гузаштани интихобот бовар доред? ба шаффоф гузаштани интихобот пурра ва ҳаматарафа боварӣ дорам. барои чӣ гӯед? вақте ки имрӯз ҳамаи ҳизбое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, мақсади ашон мақсади наҷиб аст. мақсадашон аз он иборат аст ки танҳо тавассути парлумон бояд вориди ҳукумат шавад. ман боварӣ дорам ки ҳамин чиз бо шакли демократӣ шаффоф мегузарад. шумо чанд курси интизор ҳастедон? акун ман масалан фолбин нестам. ник кӯшиш мекунем ки мо аввал кӯшиш мекунем ки ҳамамон гузарем. барои чи мо ба курси рафтем? кӯшиш мекунем, талош мекунем, ҳама гузарем. яке боз натиҷаҳои интихобот нишон медиҳад. мардум чӣ хел овоз медиҳанд, мо чӣ хел барномамонро вай мекунем ва чӣ хел натиҷа мегирем. ин аз натиҷаи интихобот маълум мешавад. баъд аз интихоботи парлумонӣ дар ҷумҳурӣ маъракаи муҳими сиёсии дигар ҳаст, интихоботи президентӣ. оё шумо дар интихоботи президентӣ ширкат мекунед? албатта ба интихоботи дар пеш ҳизб иштирок мекунад ва касе ки масалан аз он ҷо кадом шахсе ки масалан аз ҳамон арзанда бошад аз ҳамон ҳизб ба номзади президентӣ пешниҳод мекунем. худи шумо ният доред? агар умр дароз бошад, зиндагӣ нағз бошад, ҳизб пешниҳод кард, қабул мекунам. саломат бошед.